ҳаҷмаш калон аст, инаш бошад хурдтар аст. Динамики инам калон аст ва динамики инам калон аст. Фонарики ин дута аст, фонарики ин якта аст. Если вы впервые на нашем канале, обязательно подписывайтесь. салом бародароне ки моро имрӯз тамошо мекунанд, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз ман ду телефонеро ки пешкаши шумо мекунам ва шуморо нишон медиҳам ки ин телефон бениҳоят барои мардуми мо, мардуми ғарибе ки дар стройкаҳо кор мекунанд, мардуми ғарибе ки дар ғариби худ кор мекунанд ва ба падару модарашон мехоҳанд ки телефонҳои хуб фиристонанд. Дар ин ҷо ду намуд телефон мо интихоб кардем барои шумо ки ҳар даш аз як фирмаанд ва ҳар дашон як ном дорад. Танк мини, танк повер. Поёнгиаш ҳамчун повербанк истифода бурда мешавад, бологиаш танҳо барои истифода бурдани телефон. Якум мекушем худи майдаакша инаш дар инҷо места. Як комплектатсияш чӣ дорад ва телефон чӣ намуд аст, чӣ хел аст, мо албатта ба шумо чӣ кор мекунем, нишон медиҳем. Бародарони азиз, ин телефонҳо бениҳоят телефонҳои хуб ҳастанд барои истифода бурдан. касоне ки мехоҳад барои хона фиристонанд, бениҳоят телефони хуб аст ва телефони бақувват аст. Мана худи телефон мекушем якбора инашам ба шумо нишон медиҳам. фарқ байни ҳар ду ин телефон. Якум телефон аз дуюм телефон фарқаш дар ин аст ки як баробар арзон аст ва танҳо якумаш дигар телефонҳоро заряд метиҳад ва дуюмаш не. Якумаш як ҳафта агар заряд барад ёки 3 рӯз заряд барад, инаш 6 рӯз. Слушала, у нас нету этого. А у каких операторов есть? Ана бародарони азиз, якум телефон аст, дуюм телефон. Ҳар ду телефонҳо рангаш якташ сабз ва якташ сиёҳ аст. Фарқи ин телефон аз ин телефон. Комплектатсияшон намерасем, фақат фарқ байни ин телефон. Ин телефон бе ҳаҷмаш калон аст, инаш бошад хурдтар аст. Динамики инам калон аст ва динамики инам калон аст. Фонарики ин дута аст, фонарики ин якта аст. Кнопкаи пеш аз ин ҳаҷмаш калон аст, аз ин ҳаҷмаш хурд аст. Дигар фарқияте надорад. Дар поён ҷои навушник чӣ хеле гуфтем фарқаш байне. Дар ин ҷо кнопкаи фонарик дорад ва куштан гирён кардан, фонарик дорад ва дар қулф гузоштан дорад. Аммо ин бошад надорад. барои нафароне ки синни солашон калон ҳастанд ва мехоҳанд ки кӯдакҳо бисёр чақа нашаванд, танҳо як кнопкаро зер мекунад, як бора зер мекунад, телефон экранаш полни кнопкаҳо шуда блокировка меғалтад, ягон намуд кнопка кор намекунад. Ҳама ин кнопкаҳо дигар аз кор мебарояд. Мекушоем қафои инро. Қафои инаша кушодем ва аз инаша мекушоем. Мана фарқ байни инҳоро шумо бинед. Фарқаш дар дарун дута симкарта майдаак дорад, дута симкарта калон дорад. Якта флешка майдаак дорад, якта флешка калон дорад. Танҳо дар ин ҷо динамике ки мебинед дар майдаак аст, бениҳоят динамики бақувват, динамики калон аст. Инаш ҳам динамик дорад, танҳо динамики ин наметовад. Инаш ҳам динамикаш бақувват аст. Пеш аз динамик боз камера дорад барои дар флешка расм гирифтан. худи инҳо памяташон бениҳоят кам ҳастанд, як сурат ду сурат мегиранд, зиёд не. Ана акнун кушодем ва ба шумо нишон додем. ҳозир мо коробкаро мекушем ки дар коробка чӣ дорам. Коробкаи майдакиш мини танк чӣ додик? Зарядяк, USB кабел, зарядяк ва батарей. Дар ин ҷо боз дорад инструксия, китобчаи гарантия қати инструксияш. Дигар ягон чӣ надорад. Зарядякша дар ҷош мегузорем, батарейш барои мо лозим мешавад. Мана ин буд коробкаи танк мини. Мегузорем дар ин ҷо. Мана боз ба шумо инаша нишон медиҳем. Чӣ дорад дар комплектатсияш? Гуфтем USB кабел ва адаптер. Баъд аз адаптер батареи калон дорад, батарей ва ҳамчун гарантини талон и
китобчаи инструкция тарзи истифода бурдам. Барои мо зарядякбозӣ лозим намешад. Зарядяка мегирем. Коробкаи танк ковершан ба мо дигар уже лозим нест. Ба мо танҳо телефонҳо лозим меояд. ин тараф мемонем, вақт зиёд наравад. Телефонҳоро гирифтем. Батареяи инаша бинед. аз мекушоем. Бародарони азиз, ба нафароне ки бисёр истифода мебаранд, телефонҳо бисёр гап мезананд, марҳамат, аз ҳамин телефонҳо харидорӣ намоед. Нархаш на он қадар қимат аст. фарқ дар байни батареяҳо. ин 4000 миллиампера, инаш бошад 1200. дидед чӣ қадар фарқ дорад. ҳаҷмашам мегузорем батарея дар ҷои шуд мана мондем. пушташам маҳкам мекунем. қандай? зурма? маҳкам мекунем. баъд боз инаша. мана мебинем ҳам инаша гиро мекунем ва ҳам инаша. ду телефоне ки бо ҳам монанд ҳастанд ва аз як фирма ҳастанд, як ном доранд. мана кушода шид. барои гирён кардани фонарикҳо байна зер мекунем. аз ина мана кнопкаи байна як бор зер мекунем, боз як бор зер кардем меморад. як бор зер мекунем, гирён мешавад. бо як бор зер карда меистем, меморад. ин бошад барои нафароне ки бисёртар истифода мебаранд фонарика, танҳо аз ҳаминҷо як бор кнопкашон бениҳоят кнопкаи калон аст. ҳаминҷо як бор зер мекунам, фаромӯш кардам инаша гап занам. барои блокировка мана дидед кнопкаҳо кор карда истодаанд меню. ана агар инаки як бор зер кардем меморад, ягон намуд кнопка кор намекунад. дидед намедарад. як бор дига ост так зер мекунем, уже аллакай кнопка дар кор медурад. баъдан барои нафароне ки камтар зрени чашмшон пастарак аст, ин бениҳоят қулай аст ки кнопкаошам экранашам калон аст. анак мебинем кнопкаи ина. барои кушодани разблоки ин танҳо кнопкаи меню ва звёздочкаро зер мекунем, ситорачаро. мана бинед ки кнопка фарқ мекунад рақамош ё не. манам ка байни ино ама қадар фарқ дорад. баъдан ин дорад ҷои USB худаш заряд метавонад ва ҷои наушник. ин бошад боз метавонад дигар намуд телефонҳоро заряд. дар хона вақте ки телефони майдак, телефони хурдтарак зарядаш тамом шуд, ин метавонад заряд. мана ҷои USB кабел дорад. дидед ҷои USB кабел. шумо метавонед ки USB кабел дар ин занем, ин телефони майдакро заряд. на танҳо телефони майдакро, дар ҳатто метавонед дигар телефонҳои смартфонро заряд. аз сабаби ки 4000 миллиампер аст, батареяш бениҳоят калон аст, ҳамчун аккумулятор истифода бурда мешавад барои заряд додани дигар намуд телефонҳо. бародарони азиз, ин буд ду телефоне ки ман пешкаши шумо кардам. бениҳоят телефонҳои хуб аст. аз ино харидорӣ кунед. нархи майдакиаш 850 рубл, нархи калонияш бошад 1790 рубл. дар куҷое ки мепурсед, нархи ин хел нархи арзон нест. ин нархи арзон танҳо барои нафароне ки дар канали мо подписатсия карданд, лайкро зер карданд ва дар комментария фикрҳои худро навистанд. ташаккури зиёд. ман будам Парвиз аз канали Самбои ТВ Екатеринбург. бародарон, каналҳои тоҷикоро дастгирӣ кунед. таҷик всего мира 08. дроем подписаться кунед. иногда эфир мекунам. бачаи хубай
видеои зур дора. Бидурен кам-кам тамошо кунем. Ай ҳама видеои хубаш ин ҳамин духтарак баахлака. Живущий в Екатеринбурге таджикский видеоблогер, называющий себя солнечным мальчиком, санбоем, стал очевидцем возгорания силового кабеля на трамвайной остановке